раёсати вазорати корҳои дохилии душанбе мегӯяд, дар як ҳафтаи охир дар пойтахт 11 ронандаро дар ҳолати мастӣ дастгир карданд ва 1647 ронандаро барои поймол кардани ҳуқуқи пиёдагардон ҷарима бастанд. дар вебсайти вазорати корҳои дохилӣ омадааст, дағалтарин қоида вайронкунии ҳаракат дар роҳ ин идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ мебошад. гарчанде ҷазо барои чунин ронандагон вазнинтар гардидаву кормандони мақомоти милитсия ҷиҳати ошкор ва муайян кардани чунин афрод тамоми чораҳоро роҳандозӣ мекунанд, вале ҳанӯз ҳам баъзе нафарон дар ҳолати сархушӣ пушти чамбари мошин мешинанд. чунин амали ронандаҳо ба ҷони худи онҳо ва афроди дигар хатари ҷиддиро дар пай дорад. ҳафтаи сипарӣ шуда низ аз ҷониби нозирони роҳ дар ҳудуди роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Душанбе 11 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкору муайян карда шуда, нисбати ронандагон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст.